Бародаро, ассалому алайкум. Хуш омадед ба канали 550 ҳунар. Чхеле ки ҳаматон маълум ай, ба ҳаматон пеш канали мо Хурик 90 буд. Ба номи хидмон карда будем. Ина бародаро номи канала 550 ҳунар кардем. Амхед тифал. Назди мо кадом камбағале биёя, бародаро пага ҷумъаҳай чиста туҳфааш мекунем ҳамо тифала. Анаки нигоҳ кунем. И тифал чанд сомон меиста. Ҳозир мо айни ҳамсояи бармон мефаҳмем ки ҳами тифали чанд сумаҳай бародаро. Ина тифал хаяки чанголуай, неки тифал оригиналай. Ҳозир нархи навошам мефаҳмонем. Бародаро касе реклама карданияй ягон маҳсулотша метона номрое ки дар рӯи экран мебуроя ҳатман рекламадателай мақсад реклама мекуна. Ана ҳамин номерода муроҷиат куне дар ҳамин сайт иншоалло рекламаш мекунем дар чанд сайт тамошо мекунем нархи шансма мефаҳмем. мерем ҳамсояро мекунем ранги ҳамо дошта боша. мепурсем ина оригиналаш ки чанд сум шуд. ина ҳамо тифал чанд сум акаи тифал 300 сум оригинал а? Ина де тифалча ҳамо чиз максимали ина ҳамаш буд пилёнка диде 300 сима тифал. Инҷа чанд намуд дигашам буде тифалча гизала хаям тари гапако каса жланка дора найса.